Салом алейкум бачаҳо, навбарин албатта имон бахшида мешавад бар Windows 11. Хоб чизе ки мебинем ёш аллакай мо камаи параметрҳои дигам дида мебурем. Аллакай ида нишон додагӣ ҳастай. Ай тараф ки мебинем барои ҳамин экрана значкоша калони хурд кардан, мисол дида мебинем майда мешавад, крупни дида мебинем калон мешавад. Хоб бо обычни ҳамин ҳолати пешинаш мешавад. Хоб сортировка ё ҳамун чизое ки дар Windows-ҳои пешнавид ҳам ҳастанд. Персонализация сар кардем, барое ки бисёри одамон дар ин ҷош бисёртар даркорем. Аллакай чӣ кардем мебинем ки ям ранги ҳамин Windows-и 10 қарибки версияи 10 ай бар пайдо мешавад. Настройкааш ай Windows 8 карда, хоб ҳамин хело омаде. Иҷоза дидем. Стил аллакай дар компютер монда мешавад. Хоб мешавад шидан. Хоб барои фунуш ҳалиш кардан инҷа дар боз светҳо ҳастае ки шумо метавонед вобаста ба ҳамин светҳое ки мисол дар компютер метавонед мехоҳед истифода барем. Инҷода шумо темаҳое ки дар ин компютер худаш ҳаст метавонед бинед. Агар ки мабодо интернет дошта бошед, шумо метавонед ай абзор тема истифода барем. Хоб анака параметри значков рабочего стола гуфтану бо нишонача ҳастай. Дар ҳамин персонализацияи муки инҷа чие? Ана инҷода нигоҳ кунед, вақте темаро ҷо кардем даъни пайдо мешавад. И агар мабодо дар рабочий столи шумо значок ки этот компютер набоша, ё ки ягон таъйинони корзина, ё ки дигарош набоша, ҷо гум мешавад. Хоб бибуд ҳамин ши по умолчанию ҳастай свет сини вобаста ба ҳамин дизайни компютертон. Хоб инҷода бо барномаҳо ҳастаем, мисол мегирем главное ки дар бораи опши ҳамин компютер мо камтар маълумот мегирем. Номи компютере ки ба компютере ки ба тарафи Bluetooth пайвастем. Центр обновленияшон дар инҷа ҷой гирифтагиаст. Хоб система аллакай дар бораи худи компютер маълумот метавад ки чӣ дорад, дисплей, шумо чанд монитор дорем, чӣ тариқа ба тариқи ҳамин дисплей мебинем, овозу дигарош питания. Хоб иш Bluetooth-и устройстворо дохил мешавад аллакай, сет ва интернета. Хоб ана инҷода агар шахсоне ки ана инҷода як чизи дигаро ба шумо гуфта будем, Bluetooth-и устройство. Кадом одамое ки мисол принтераша диданиянд, чӣ хел мебинем? Бана инҷа меояд принтери сканери дар меҷака. Хоб ана ба ин усул принтерро нишон медиҳад. Кадом принтере ки дар компютери шумо озишта пайвастаед, яъне драйвераш установка кардагаед, ба ҳамин тарз мегирад, шумо чӣ кор мекунад, нишон медиҳад. Хоб персонализацияро гуфтем. Учетная запис. Хоб учетная записа шумо метавонед ки айн ҳамин учетная запис гуфта метавонед бинед ва инҷода парол мемонед ё ки ягон варианти дигар қати ворид мешавад, дар инҷо оварда шудагӣ ҳастад. Хоб вақт ва соат, время и язык. Ай ана инҷода тоғри карда мешавад. Специальные возможностиҳои ям ба он монандои дигаршаи камтар дигархелтар. Хоб саломату сар бананд бошем то навбаи баъди.